назрулло абдулваҳобов корманди шоистаи тоҷикистон ки аз соли ҳананадпа то дуазручр раҳбари дастгоҳи парлумони тоҷикистон буд рӯзи ф май соли дуазубиду дар синни ҳаштоду чор аз олам чашм пӯшид маросими ҷанозаи марҳум рӯзи ш май дар шаҳри кӯлоб баргузор шуд назрулло абдулваҳобов да майи соли ҳансаш дар ноҳияи конгур таваллуд шуда мактаби афсолаи ба номи пайрав сулаймонро дар зодгоҳаш ва сипас соли ҳазору нусаду пану ҳафт мактаб интернати кангурд ва соли ҳазору нусадушасту ду риштаи физика ва математикаи донишкадаи давлатии омӯзгории кӯлобро хатм кардааст назрулло абдулваҳобов дар тӯли собиқаи корияш ба ҳайси муаллими мактаби миёнаи нӯҳияи данғара инструктори шуъбаи ташкили изби коммунистии нӯҳияи данғара котиби комишрояи нияи данғара кор карда солҳои ҳазору нсаду афтоду ду ҳазоунадфтодчор дар мактаби олии ҳизби кпсс дар шаҳри тошканд таҳсил кардааст баъди хатми мактаби избии ӯ дар мақоми котиби комишрӯяи шӯрои намояндагони халқи вилояти кӯлоб намояндаи шӯрои вазирони иттиҳоди шӯравӣ оид ба дин дар вилояти кӯлоб мудири шӯъбаи кадрҳои идораи хизмати маишии шаҳри кӯлоб сардори дастгоҳи ҳукумати вилояти хатлон дар минтақаи кӯлоб ва ҳазору нусад ҳаштоду ҳафт ҳазору нусад наоду панҷ сардори дастгоҳи ҳукумати вилояти хатлон дар минтақаи кӯлоб фаъолият дошт назруллоҳ абдулваҳобов сипас дар мақомҳои раҳбарии дастгоҳи шурои олии ҷумҳурии тоҷикистон роҳбари дастгоҳи маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон сардори раёсати хоҷагии маъмурии дастгоҳи вазорати алоқаи ҷумҳурии тоҷикистон ва муовини раиси ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи тоҷикистон кор кардааст ӯ бо медалҳои барои меҳнати шоён барои меҳнати шуҷоатнок мукофонида шудааст муаллифи беш аз даҳ китобҳои қиссаву достонҳо аз ҳаёти мардуми тоҷикистон мебошад